Ва алейк, ва алейк. Тенҷи хубӣ. Мешава биродар. Куҷо рафтасти дар тай барфу борон? Ту соз бипурс, як бори дига ҳам пурс. Куҷо рафтасти? Ин ҳамин худозада 67 солши зиндагӣ дорем, намемурра. Ма гуфтастам ки бибурам ба ҳамаи зиндагиш морг да биспорумши, морг да. И ба аҷали худаш намурд. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Як қиссаи навбатӣ пешниҳод мекунем барои ӯ биродарое ки дӯстдоруми выпивка. Қисса дар бораи бадмасто. Дута масти худозада да ҳамин степена мезананд, ки афгорбод бахизборду хова намитад. Ягон кас мебинад, ки ё на меҷуманд, на шевелиться мекунанд, занг мезананд скорый да. Ягон лаҳза мегузара, скорый бечора мебе, и масша мебардора, пулсшо мебина, пулс надора, ӯша мебардора, пулс надора, ё задагӣ крахбод ҳар души бор мекунад, мега хай мурдагӣ мегирам, морг мебарад, морг мебарам, моргда полный ход упаковка мекунанд шона. Саҳар саҳар яташ мехеза, андак буёд меоя, тарафи уш меҷмон, чӣ мега? Доброе утро, Андрей, доброе утро. Иси нигоҳ мекуна, гуфтай: чӣ хеле доброе утро, и паат мо дар моргем ку. Нигоҳ мекунем, ҳама мурдаҳо, нарчиликҳо, этикеткаҳо кушо. Чӣ хеле доброе утро гуфтаси ту, мо морг дем, ту мефаҳми мурдаро би. Гуфтай: такдаи хеле боша, guten Morgen, саломат бош. Салом, биродарои азизу меҳрубони Шермаҳмадҷон. Як қиссаи семейный барои шумо пешниҳод мекунем, бигзор хурсандӣ дар дили шумо бошад. Андрей, Андрей бечора ай кор меоя, хонаашда занаш қатъи любовник аш одиқ дора. Газила меша ҷура ҳамха магира, кашо каша пошаб каша кадай хону бера мерораша. Андрей бечораро мегира, каша када сарай меора, сарай, сарай, сарай медурора, арар меора, дар тори стол мемона, чули чулшо мегира, дар тиски мемона, маҳкам мекуна. Диго мардаки бечора, любовник и бечора зору твало, зору твало: Андрей ҷон, хай гуноҳи маро бибахши, гуноҳи якбораро худо мебахши, маро бибахш, назан мара, накуш мара. Гуфтай: ма туро намекушам, мо оно тагом миём, сарая алов сар метам, сарая. Ғариб афтода ҳукми мурда дорад, ғариб афтодаро кай мекунанд ёд? Салому алайкум ба тамоми биродарои ғариб, ба бародарои зиндонӣ. Як қисса пешниҳод мекунем, бигзор лаҳзае бошад, хотири шуморо ақлан мо шод бигардонем. Сарбаландӣ. Андрей баъд ай кору бор мошинакшо мемона, хонаш медурояд, ки зануш интизор аст. Медурои, занак дар пеши оина ҳама хел усму лоло кидаста, ҳамаи фаҳмид кидаста. И настроение ш не палянаши нигоҳ мекунад, на чоя, на овай, на нунай. Занаш чӣ мега? Андрей, ме ирӯз пеши гинеколог будум, ҳамун гинеколог моро гуфт, ки гурудод ранги одамои 20-солай. Сарчи я пас мекунад, гуфт: ҳамун гинеколог нагуфт, ки кунуд ранги одамои 50-солай? Не, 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 мега Андрейҷон, нашод ту вообще сухан ки диги нестай.